хосият дар овони ҷавонӣ орзуҳои зиёдеро дар дил мепарварид. орзу дошт дар донишгоҳ таҳсил кунаду соҳибкасб гардад. оилаеро бунёд созаду фарзандонашро тарбия намояд. лекин ҳанӯз дар айни наврасӣ беморие ногаҳон пойбандаш шуду ҳамаи орзуҳояшро барбод буд. ҳоло вай ба синни 43 расидааст. аз ин 25 сол мешавад ки хосияти саропо орзу дар бистари беморӣ асту табибон дар табобаташ оҷизӣ мекашанд. яке мегӯянд дилаш касал, яке мегӯянд вай ревматизмаш ҳай, ҳамин хел диагноз ки ба ҳамин хел беморӣ дучор шудам. ба лечение рафта лечение гирифтам. баъд аз лечение сони шароит набуд ки бо лечение ман давом диҳам. аз натиҷаи маблағ набудан ба табобати давомаш баромада натавонистем. фақат хум мерам ва якта дастам кор мекунад. ба бистари беморӣ бисёр хорафтагӣ ҳастам ки ҳай барои ҳамон вай не хаста шиста наметавонам. баҳрихола модари хосият мебошад. ӯ шабу рӯз дар нигоҳубини фарзандаш аст. 25 сол мешавад ки ин модар барои шифоёбии фарзандаш дар талош аст. лекин кӯшишҳояш натиҷае надоданд. шояд аз сабаби тангдастӣ ва ё набудани шароити мусоиди зиндагист ки хосият муайюби гурӯҳи якум гашту дигар тавони аз ҷой хестану роҳ гаштанро пайдо накард. як даст ва ду пои хосият аз кор мондааст. 8 класс мехе шуд. вай акун надонам базеён шудми, надонам чӣ хел шудми, ҳамин мобайн ба ҳамин хел якта акун ҳамин хел шудам. чӯ кунам? пешони ман ҳеҷ ҷо биронда наметавонам, ҳеҷ ҷо рафта наметавонам. ягон ҷо тӯй шавадам ман мегӯям ки ман куҷо мебаритам мана ин наводо акун ташна мемонадми баҳор ба гӯшна мемонадми зимистон ба гугал мешадми. ман ҳеҷ ҷо рафта наметавонам мегӯям мешинам. чӯ кунам? хосияту баҳрихола дар ҷамоати хистеварзи ноҳияи бобоҷон ғафуров зиндагӣ доранд. дар бистари беморӣ ҷой гирифтани ягона духтараш баҳрихоларо оғӯштаи ғам намудааст. қоматаш хам гаштаву тавони роҳгардиаш низ душвор шудааст. бар замми ин баробари фаро расидани фасли сармо муаммои дигаре бар сари ин модару духтар омад. кулбае ки айни замон хосияту модараш зиндагӣ доранд дар ҳолати садамавӣ қарор дорад. ин модар тарс аз он дорад ки рӯзе хонааш бар сари ӯву фарзандаш фурӯ меравад. зиндагони мо акун манамин пенсамои мегирем. инҳо кор мекунад, кор намекунад, кор ҳай нест. дута духтарча ҳай, якта 10 класс, якта 7 класс. ҳамон ани худошона ба зӯр зиндагониҳошона кашола мекунад. печка ва камутум алов мекунад. гарм намешад. ҳама ҷош капидагӣ, ҳама ҷош расво шудагӣ. мани шифироши алаба шуда хорафтааст. пеш адастам кор меомад бачам, ҳама корро мекардам. ҳозир адастам кор намебиёд, чизе кор мекунам бачам? ҳеҷ кор не. ҳама кор пул катӣ. бепул ҳеҷ ҷо биронда ягон кор кун наметавонед. ин мегӯяд ки ягон то устов раве роскритият. вай устовоям пул дар кор. як ма пенсима вай батиям худомо чизе мехӯрем мегӯям мешинем. боло мо ғалтачи худо чӣ ки хоҳад кунам. нахоҳад илоҳӣ ҳамон кор. хосияту модараш бо сад умед ба барномаи хайриявии дунёи меҳр муроҷиат намуданд. зеро онҳо ба дастгирии ҳар яки шумо бинандагони азиз ниёз доранд.
мо тасмим гирифтаем бо кӯмаки ҳар яки шумо бинандагони азиз ва ашхоси саховатманду хайрхоҳ барои бунёди хонаи ин оила саҳм гузошта бошем. онҳое ки барои амали хайру савоб бетараф нестанд, хоҳишмандем тариқи қуттиҳои хайриявии барномаи дунёи меҳр ва ё ҳамёни мобиле ба ин оила дасти мадад дароз намоед. амали хайри ҳар яки шумо бинандагони азиз боиси дастгирии ин оила хоҳад буд.